салом алейкум ба ҳамаи мардуми мусалмон. ҳамаи шуморо ба моҳи шарифи рамазон табрик мекунам. ва рости гап ман худам хеле интизор будам ин моҳа ва боварӣ дорам ки шумоам интизор будем. барои ай худованд хоҳиш мекунем ки ҳамаи мо шуморо сабртия пуртоқат ва одамое ки дар ғарибиян худтон эҳтиёт кунем ва имконият бошага шумоам рӯза бигирем. зинда бошед, дар паноҳи Аллоҳ бошед. қадртонем.